Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Оё одами қарздор ҳаҷ рафтанаш мумкин ай? Албатта ҳамаи мо медонем, ки не мумкин нест. Ва як бародари наздиктарини ма, ки ай синни хурдсолиш то яду вақта дар қавати ма буду, бо ҳам кор мекардем, як кӯчаро ду була карда мехӯрдем. Имрӯз мега, ки ҳанами акам дар мурдаи ман наёя, ман дар мурдаи ин мерам. Барои ки акам гуфт, ки девола рост кӯ. ҳақ номи худоай, ҳақига мезанам. Хай имрӯз ҳаҷра акия хуш ба ҳолуш. Мо ягон чӣ намегем. Не ки аввал қарза адо кӯ бародар, ба ҳаҷ бира. Ва он нафаре ки ира ҳаҷ роҳӣ кесдай, мега, ки ман як сухани ҷувонмардӣ кардам. Ман дига айлавза намегардам, ира ҳаҷ роҳӣ мекунам. Хуш ба ҳолот ҷувонмард. То аввал ҷувонмардира пеши ҳамин бобо биё, бугӯ, ки ай кӣ биомӯзам ҷувонмардира. Ҷувонмардира шумо бародаро ай Ҳомидов Қурбоналӣ биомӯзен. ҳамун аллоҳе ки маву Қурбоналиву шуморо офаридай, ҳамун вақтҳои ҷанҷол, вақте ки пула оварда хонаҳоша харида будан, оли факту ҳуҷҷат дига мезанам. Вақте ки ман сухан кардам, шумо куҷода буден? Ман сухан кардам, файрод кард, гуфт, ки гапи анами ҳоҷи Маҳмаҷон, ман хонаҳоро пулоро мегардонам, метам шумо да. Ман хонаҳоро ҳоҷи Маҳмаҷонда мефурӯшам. Ва имрӯз ин бародари номуҳтарам дар ӯ хонаҳо шиштай. Ям пули ночиз қати хариди ту шишти. Ту чӣ қадар деволу чӣ қадар мисол заминҳоро мисол бо маслиҳати ман гирифтӣ. Ва имрӯз девола гуфтам рост кӯ, рост намекунӣ? Ва ту имрӯз ҳаҷ раҳакӣ, ту гӯш кӯ. Ту қарздори қарса адо кӯ ба ҳаҷ бира. фаҳмиден? Ва ҷувонмардира ай Ҳомидов Қурбоналӣ биомӯзен. ҷувонмардира ки ман дар бораи ё оли видео мекунам. Шумо кӯ ягонтат қади Ҳомидов Қурбоналӣ ҷувонмард нестен. фаҳмидӣ? Ман дар ҳаёти зиндагӣ 64 солам фаҳмидам, ки ҷувонмардай, ки ноҷувонмардай. видеоҳои мара пайгирӣ кинед дар широки экран.